салому алейкум дӯстон, шумо бахайр. Бахшиш ки вақти қиматҳо мегирам. Ҳамин суратое ки мебинед Комромшо бародари мо гум шидагие бародаро, ба хотири худо ҳамин видеоро паҳн кунед. Яъне ки аз Москва мега ман граница перескан мекунам, та бедарак меша ай 20 июн. бачаҳо эҳтиёт бошед, хоҳиш мекунам. ҳамин бародарро дар ҷои дем рақмҳои модарша занг бизанед. аллоҳ сабр бития модараву ин додарака ёфт кунад. бародаро ёшӣ накунед, ман намедонам чӣ гап шидагие инҷа. Комромшо дар ҷоя бошӣ, модар суроғат кунест. Шарт нест модарта гириҳоша бурорем дар экран гирия кунад фарзандам дар ҷоя. аллоҳ сабр тия модаро и бародар ёфт шавад. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. бачаро дар ҷои де бугӣ ба модарша занг бизана. ай бай.